Салому алейкум, бародарои азиз. Салому алейкум. Имрӯз 29 ноябри соли 2024 мо дар саҳни Измайловский райони суди шаҳри Москва қарор дорем. 18 марти соли 2024 бародаромон Акай Хуршеда отделение полиции по вопросу миграции ноҳияи Измайлова запрет на въезд мондагӣ буданд ба муҳлати 5 сол. Ана моҳи августи соли 2024 ба суди райони Измайлова муроҷиат кардем ва мана имрӯз 29 ноябри соли 2024 запрети Акай Хуршед бо қарори суди райони Измайлова бекор карда шуд. Ассалому алейкум бародаро, ман аз шаҳри Хуҷандешам. Аки Раҷабов Санги муроҷиат кардам. Ҳақиқатан барои въезд запретам кушод. Ҳазор раҳмат ба шумо. Салом. Дохаш шумо ҳам муроҷиат мекунам, кори шумо ҳам буд мекунам. бародарои азиз, агар шумо ягон ошноотон ё шиносотон ҳамсояотон ҳамин гуна мушкилӣ дошта бошанд, запрет на въезд дошта бошанд, выдворение дошта бошанд, депортация дошта бошанд, ҳаракат кунед бо роҳи қонунӣ, бо муроҷиат кардан ба мутахассисон ҳамин корҳоятонро ҳал кунед. Аз роҳҳои ғайриқонунӣ истифода набаред. Боқӣ саломат бошед.